ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. чӣ хеле ки ҳаматон медонед, имрӯз дар канали мо навор баромад, ки дар он Нурулло оиди ташкилоти IMC Fight ва Камил Гаджиев гап зад. чанд дақиқа пеш Камил Гаджиев ба Нурулло ва мухлисони тоҷик ҷавоб дод. марҳамат тамошо мекунем. ягон кас ягон чизро на ба Нурулло на ба намояндагони ӯ ваъда додагӣ нестам. махсусан бо худи Нурулло ҳатто суҳбат кардагӣ нестем. мо танҳо бо як одами онҳо дар ин мавзӯъ суҳбат карда будем ва ман аз ӯ мавқеашро оиди ин кор аниқ кардам ва ӯ низ гуфт ки ягон кас ягон чиз ба Нурулло ваъда додагӣ нест. мо гуфтушунид доштем, мо нақша доштем ки ин муҳорибаро ташкил кунем, дар ҳоле ки якчанд шартҳо бояд ки иҷро шаванд. ҳамаи ин чиз дар суҳбати шахсӣ ҳаст ва ман имрӯз ба ту нишон додам. ман намехоҳам ин чизро ба ҳама нишон диҳам, чунки ин кори шахсӣ аст. ман ба ту нишон додам то ин ки ту ин чизро фаҳмӣ. ман якчанд шартҳо доштам. ман омода будам ки ин муҳорибаро ташкил кунам, аммо ман якчанд шарт доштам. бояд ки як миқдор тамошобини аниқ боша ва бояд ки як миқдор шарикҳои коммерческӣ боша. аз рӯзи аввал ман гуфтам ки то он даме ки ин кор нашава, муҳориба намешава. барои чӣ Нурулло ба Таиланд рафт? барои чӣ ӯ фикр кард ки рӯзи 18 март муҳориба мегузарона ва барои чӣ ӯ мегӯяд ки постер буд? аз ҷониби мо ягон вақт расман постер набуд. бале, ман розиам агар ки ин чиз мебуд, ин чиз маънои онро дошт ки мо ин корро бояд кунем. аммо постер набуд. шумо ҳаматон мухлисони муҳтарам сомонаҳои иҷтимоии моро хабар мегиред ва шумо ин постерро дидагӣ нестед, чунки ман ягон вақт бо ягон кас дар ин бора даст додагӣ нестам. аз рӯзи аввал ба ман бачаҳои тоҷик муроҷиат карданд бо тариқи як одами махсус. ман ба онҳо гуфтам ки агар ки ин шартҳо иҷро шава, ман розиам. онҳо гуфтушунид гузаронданд ва ба назди ман бо ҳар гуна хабарҳо баргаштанд ва хабарҳо аз рӯи экономикӣ на он қадар хуб буданд. ман ба онҳо гуфтам ки агар ҳамин гуна боша, пас муҳориба намешава. ман ҳамеша ин чизро тасдиқ мекардам ва оиди оне ки Нурулло омода шудааст ва қариб ки тамринҳои худро ба анҷом расондааст, ман ин чизро аз бародари Маъриф Пираев фаҳмидам. ӯ ба ман гуфт ки Камил, метавонӣ аниқ кунӣ ки ин кор чӣ гуна мешава? ва ман аниқ кардам. барои ман ин муҳориба вуҷуд надошт. ман ин чизро ягон маротиба эълон кардагӣ набудам, пул расход кардагӣ нестам. ҳамаи кор аз Таварес оғоз шуд. 3 ё 4 моҳ пеш бачаҳои тоҷик гуфтанд ки биё муҳориба зидди Таварес ташкил кунем. ман гуфтам ки майлаш, биёед маслиҳат мекунем. баъд онҳо назди ман омада гуфтанд ки Таварес бемор шуд, баромад карда наметавонад. ман гуфтам ки майлаш, дигар касро кобен ва маслиҳат мекунем. баъд як ҷангувар пайдо карданд, аммо сатҳи ӯ паст буд. ман гуфтам ки ин намешава. баъд Турухилиро пешниҳод карданд. ман гуфтам ки таърихи хуб аст. вақте ки тоҷико ба ман муроҷиат карданд ки биё ба Турухилио шартнома равон кунем, ман ба онҳо гуфтам ки ман ягон чиз равон намекунам то он вақте ки ҳамаи шартҳо риоя карда нашава. ва ин маънои онро дорад ки ин муҳориба барои ман вуҷуд надорад. ин чиз боз як маротибаи дигар тасдиқ мекунад ки ман ба Турухилио шартнома роӣ кардагӣ нестам. ба Нурулло Алиев шартнома равон кардагӣ нестам. майдон иҷора гирифтагӣ нестам. бо ягон кас оиди ягон чиз маслиҳат кардагӣ набудам. умедворам ки ин чиз фаҳмо шуд. дар интервю бо ту ман гуфтам ки муҳориба намешава. ман боз такрор мекунам. ман бо мухлисони тоҷик муомилаи хеле хуб дорам. барои оне ки онҳо аз ҳама хуб мухлисӣ мекунанд ва ҷангуварони худро дӯст медоранд ва ман фикр мекунам ки маро айни замон мухлисони тоҷик дастгирӣ накарда истоданд, чунки аз аввал интервюи маро нодуруст тарҷума карданд ва ба ман бисёр суханҳои бад нависонданд дар комментария, дар мактуби шахсӣ, дар ҳоле ки ман худро яке аз он шахсоне мешуморам ки дар ММАи тоҷикӣ пешравӣ кардагиам. ман дар Тоҷикистон турнир гузарондагиам. доимо ҷангуварони тоҷикро ҷалб мекунам ва аз барои оне ки ман ба Нурулло муҳориба ташкил карданӣ нестам, ба ягон кас ягон чизро ваъда додагӣ нестам, ман ва ташкилоти ман сазовор нестем ки мухлисони тоҷик моро танқид кунанд. майлаш, ӯ дафъа тарҷумаи нодуруст буд. ин чизро фаромӯш кардем. акнун Нурулло дониста ки ӯ чӣ гуна мухлис дорад, ба худ иҷозат медиҳад ки дар интервю бо ту оиди мо суханҳои нодуруст гӯяд, гӯё ки касе ба ӯ чизе ваъда додааст. ина ҳозир аз фурсат истифода бурда мегӯм. Нурулло мард аст ку дуруст? бигзор ки назди ман барои вохӯрӣ биёяд. ӯ бояд дар рӯ ба рӯи ман шинад ва агар ки ӯ ба ман исбот карда тона ки ман ба ӯ муҳориба ваъда додам ва ӯ аз пушти ман шуда ба Таиланд рафтааст,
ман тайёрам ки аз тамоми Тоҷикистон бахшиш пурсам. Агар ки ин чиз ин гуна набоша, пас ман фикр мекунам ки Нурулло бояд бахшиш пурса, чунки ӯ бо суханҳои худ гузошт ки ба суроғаи ман ва ташкилоти ман танқид шава. Барои ҳамин агар ту бо Нурулло дар алоқа бошӣ, пас ба ӯ занг зан ва ба ӯ ана ҳамин наворо нишон де. Нурулло, агар ту мард бошӣ, биё бо ман гап зан. Нурулло, если ты мужчина, приезжай, разговаривай со мной. Дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати Шифофарморо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат ҳамчунин доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар доруҳои гиёҳӣ. Ва аз ҳама муҳим он аст ки доруҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. Хиди ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. Ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунед ва ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед.